тамошобинони азиз, грандиозный акция рафтестай дар бозори Корбон дар либосҳои мардона успед кунен тамом нашуда омада харидорӣ кунен. Як буракак биненда футболкаҳои фасони қиматӣ, ама футболкаҳои 100 сомона иҷода медонен 50 сомон шудагай. Ина марамат қисми болора бинен тамоми намудаш 50 сомон. Диден чақа хушучаян 50 сомон. Ана ин амуд теннискаҳои фасон 30 сомон бовар мекунен 30 сомон. Ана ин футболкаҳои 50 сомонра бинен хиба чақа хушучаян. бозори Корбон даян марамат биёен бозори Корбон тарафи Тилобозор 11 дарвоза подвалш ворид ки гаштен 11 дарвоза ин подвал таги лестница даян супер акция арзон китс ай арзон шоп тамошо бино биёен ҳатман биёен тамоми намудаш ҳастай бо нархи арзон. Акцияи калони калон, акцияи зури зур рафтесай даранам брижои фасони хушрӯи қиматӣ. Нигоҳ кунен, инам брижо нигоҳ кунен чанд расветка дора, нархшон сатсими буд 60 сомон шудагай. Диден 60 сомон кадомеда дар корай 60 сомони биёен харидорӣ кунен, сифаташ беҳтаринай. Ана баъдан як буракак иёша бинен, ино аму 100 чанд сома брижоян, ино 80 сомон шудан. Арзон шоп да 80 сомон. Мана кадомеша ки мегирен расветкаҳои хушрӯ сифати беҳтарин бинен чиқа чоткияй нархаш 80 сомон. бозори Корбон тарафи Тилобозор 11 дарвозара подвалш ами 11 дарвоза ки ворид гаштем ина таги лестница даян арзон шоп ина плакатчон ба осонӣ пайдошон мекунен. Супер акция доран, ҳама чиро арзон кардагиян биёен. Ина тамошобино шок нигоҳ кунен теннискаи фасони хушрӯи мардона ҳамаги 20 сомон бовар мекунен 20 сомон. Озима шумода дигар намудошам нишон метим. Ина мино аз синфи 7 то синфи 10 ҳастай. И моделаш то мардои калона. Хулас инамучам мана инамучам 20 сомон шудагай тамошобино биёен успед кунен тамом нашуда харидорӣ кунен ҳамаги 20 сомон. бозори Корбон тарафи Тилобозор 11 дарвозара подвалш тамошобино ина хел ваёшам ҳаста футболкошам ҳастай. Нигоҳ кунен иношам 20 сомон. Дидена ино бо размерои калон будай то 150 килограмм мешидай 20 сомон. пахтаги бори гуанҷу размеро расветко ҳамаш ҳастай. бозори Корбон тарафи Тилобозор 11 дарвозара подвалш ина нигоҳ кунен таги лестница даян ана плаката диден супер акция арзон шоп марамат тамошобино ма страничкашонам отметид мекунам як буракак биёен аз наздик борошона бинен боварӣ дорам ки маҳқултон мешава. дона оптум ҳамаш я нархай 20 сомон. боз ҳам супер акция дар арзон шоп тамошобино нигоҳ кунен анам ха шортикои фасон беҳад хушрӯан аз синфи чанд фар меша ай синфи 4 то 90 килограмм мардака размер дуруст мегира 40 сомон намха шортикои фасон марамат ка седа дар корай биёен арзон шоп ана ба брижоош ҳастай брижо подростковияй размерошон аз синфи 4 ай синфи 4 то синфи 8 брижо дуруст мегира иношам 40 сомон ҳамаи ҳамино қиматӣ будан ҳози акция рафтестай бо нархҳои дастрас метавонен биёен арзон шоп харидорӣ кунен. бозори Корбон даян тарафи Тилобозор марҳамат биёен 11 дарвозара подвалш таги лестница даян арзон шоп нигоҳ кунен футболкара диден 20 сомон шудагай ҳози машмода нишонитим ина таги лестница даян 11 дарвоза ки ворид гаштен диден подвалай таги лестница анами плаката мебинен анами нуқтаи савдора биёен аз наздик бинен борора бинен 20 сомон 40 сомон 39 сомон хулас ҳамаш арзон беҳад арзон биёен. ана тамошобино брижои халадоке ки 140 сомонай арзон шоп да 80 сомон шудагай успед кунен размеро ҳамаш ҳастай ина кадомиша мегирен 80 сомони акцияи грандиозни рафтестай биёен харидорӣ кунен тамошобино ира бинен ана ин моделоям 80 сомон ана бу моделам леонам 80 ай чихенағзи ира бинен духтаро 80 сомон марамат леонои фасонам 80 сомон. бозори Корбон тарафи Тилобозор 11 дарвоза духтаро подвал 11 дарвоза ки ворид гаштед нами таги лестница дай супер акция рафтестай дар арзон шоп биёен нигоҳ кунен бовар мекунен нигоҳ кунен 30 сомон иҷа 20 сома ҳам доран ина 50 сома ҳам доран хулас нархҳо арзони арзонай биёен бо нархи дастрас харидорӣ кунен тамошобино.
холаҳои тӯйдор як пешниҳоди зур барои шумо. Нигоҳ кунед, дар арзоншоп акция рафтестай. Ина барои тӯй аз ҳамун куртоие ки ҳеҷ ки намепӯша, мисол карсонодай, анами футболкаҳоро бигирен, ҳам нархш арзонай, ҳам мепӯшанд, як азда мемонен, мепӯшанд, раҳматон меган. Бовар кунед, нигоҳ кунед, на кушодагиша бинен, ҳам размерои подростковӣ дора, ҳам размерои калон. Нархошон 20 сомонай, бовар мекунед, 20 сомон. Материалш беҳад хушрӯай, 20 сомон. Фасониша бинен охи, ҳамагӣ 20 сомон. Бозори Корвон тамоми намудаш арзон шудагай биёен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 11-ам дарвозара подвалаш тамошо бино. Ина супер акция рафтестай. Ҳам 11-ам дарвоза ки ворид гаштен, таги лестница даян. Арзон шоп подвали анамин 11-ам дарвозаи Тилобозор. Биненда иҷада бо 30 сомона доранд. 30 сомонаошам хушрӯи бадай. Хоҳен 30-маша бигирен, хоҳен 20-маша бигирен. Хулас ки ҳама намудаш фасонай, ҳама намудаш арзонай тамошо бино биёен.